ассалому алайкум дӯстони азиз. Дар ин навор якчанд мошинҳо ба фурӯш гузошта шудааст, ки касони хоҳишманд метавонанд инҳоро харидорӣ намоянд. Ин мошин Astra-G соли 1998, мотор 1.6 литр, коробка механик, нарх 48000 сомон. Рақамҳо дар рӯи экран мондагиаст. Хоҳишмандо метавонед занг занед, дар борааш ба маълумоти пурратара дастрас намоед. Мошини дигар Opel Vectra соли барориш 1994, мотор 1.6 простой, коробка механик, нарх 13000 сомон. Бо муомила дорад. Рақамҳо мондагӣ. Марҳамат бо суҳбат кунед. Хоб мошини навбатӣ боз Opel Astra-G солиш 2002, мотор 1.6 газ бензин, инжектор, дар ҳолати хуб қарор дорад. Шахсони харидор метавонанд, рақамҳо дар ҳаминҷа мондагиаст, тамос бигиред. Мошин беҳад дар ҳолати хуб қарор дорад. Нархаш 65000 сомон бо муомила мешавад. Касои хоҳишманд метавонанд ба он рақамҳо занг зананд.